ассалому алайкум дӯстонам, ба навигириҳои футболи баъди соли нав таваҷҷӯҳ кунед. ҳамлагари мумтози ҷаҳон Криштиану Роналдо ба Арабистони Саудӣ омад. тавре хабар доред, Криштиану Роналдо баъди бастани шартнома бо Ан-Наср дар як сол 200 миллион евро маош мегирад, ки 100 миллионаш аз ҳисоби рекламаҳо маънидод мешавад ва ин маоши аз ҳама баландтарин байни футболбозони ҷаҳон аст. муддати шартнома 2.5 солро дар бар мегирад. хабарҳои дигаре, ки мухлисонро рӯҳ баланд мекунад, ин он аст, ки Роналду дар сурати ба Лигаи Чемпионҳо роҳат гирифтани Ньюкасл метавонад корномаи варзишии худро дар ҳайати ин даста дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо идома диҳад. дар ин бора Марса хабар медиҳад. аз рӯи иттилоъ, Ньюкасл, ки сарпарасташ бунёди давлатии сармоягузории Арабистони Саудӣ мебошад, метавонад Роналдуро ба иҷора аз Ал-Наср ба Ньюкасл таҳвил диҳад. дар шартномаи бастаи Криштиано бо Ан-Наср ҳамин баст бо Ньюкасл интиқол ёфтааст ва ба ҳайси иҷора сабт шудааст. Криштиано соҳиби суперҷоми Португалия, 3 карат чемпиони Англия ва ҷоми Англия, 5 карат қаҳрамони Лигаи Чемпионҳои Аврупо, чемпиони Аврупо, соҳиби суперҷоми Англия, 2 карат соҳиби унвони қаҳрамонии Италия ва Испания мебошад. 5 тӯби тиллоӣ ва дастовардҳои Роналду он қадар зиёданд, ки на ҳамаро пай дар пай дар як барнома метавон гуфт. дар ҳамин бора хабари дигарро бишнавед. ҳамлагари ӯзбектабори Ан-Наср Ҷалолиддин Машарипов, ки дар дастаи Ан-Наср таҳти рақами 7 бозӣ мекунад, арз кардааст, ки рақами 7ро ба бозигари қиматтарини ҷаҳон Криштиану Роналдо, ки ба Ан-Наср гузашт, доданӣ нест. аз рӯи хабари 9 Sport Pro, ба ин хотир Ан-Наср Ҷалолиддин Машариповро ба фурӯш хоҳад гузошт ё шартномаашро қатъ хоҳад кард. аммо президенти клуб Мусалли Ал-Муаммар аз дурӯғ будани ин хабар иттилоъ додааст. аз тарафи дигар, Ҷалолиддин Машарипов мехост ба дигар клуб гузарад, аммо аз ақидааш гаштааст ва ин боис ба он гардид, ки рақами 7 озод набуд. аммо Ан-Наср роҳи ҳалли ин масъаларо пайдо кард ва ба футболбози ӯзбек рақами 77ро мансуб гардонид. маросими хайрбод бо ситораи футболи ҷаҳон шоҳи футбол имрӯз дар варзишгоҳи Сантос шурӯъ гардид ва дар он президенти ФИФА Ҷанни Инфантино ва президенти Конфедератсияи футболи Бразилия Эдналдо Родригес иштирок карданд. баъди 24 соат аз рӯи васиати Пеле тобутро ба хонаи падараш, ки ҳоло модари 100-солааш зиндагӣ мекунад, меоранд ва бо ширкату хеши ақрабо ба хок месупоранд. дар ҳамин баробар президенти ФИФА Инфантино ба хабарнигорон гуфтааст, ки мо ба ҳар як давлат даъват мекунем, ки барои абадӣ гардонидани хотираи Пеле дар кишварҳояшон варзишгоҳеро ба номаш гузоранд. инҳо буданд дӯстони гиромӣ хабарҳое, ки ман мехостам пешкаши шумо гардонам. хайр, худро эҳтиёт кунед.